Чанд яка? Нами ё ки уш? Иш 1000 сум, иш 1200. Сафе чанд ахтай? 1200. Ака, салом алейкум. Нази ака. Мо нархои ҳамаро бифаҳмем, акаҷон. Ами чандай? 1200. 1200 сум, акаҷон. Не гӯспандо ана шуман? 700, 800 сум. Лавги? Лавги 800 сум, иш 900 сум. Инаи параги чи? Хати бараш 1200 сум. Хати бараш бидастай 1200 сомон. Барори кор, ака. 500, 600, 500. 600, 500. 600 ина, бародаро, 600. И такача ая? Такаю. Инаиш? 500 мудай. 500. Шапшак. 800, 900. Ина 900 сум ай? Инаиш 900 сум. И чанда, ака? Чанд? 600. 600 сомон. 400 сум? 400 суми. 400 суми будаст. Чанда? 750. 750, бачо. 550 сум буда, бачо. نه 550 сум. Ин намедон чанд моҳа. Гуфтам, мегам. Чанда? 950 сум. 950 сомон будаст, бачо. 950. باش پنج بگو. نه. رقم. کلان چندی گفتی؟ 1200 сум, дӯстони азиз, нами гӯспанди калоне ки мебинед, ина майдаош чи, ака? Дигарош 1000 сум, хай бо 900, 800, ами хел майда майдааш. Ман мепурсимам, нархша бугӯ, ака, инами чанд сум ай? 1500 будаст, дӯстони азиз. Ина иши? 1400. 1400. Ӯ гӯспанду мақсад чанди боша? 1000 суми, а? 1000. Не, бузор чандиан? Бузор 600, 500. Ина 600 сум, иш 500 сомон. Кадомаш кадом ай? Эй, чанд сум ай? 950. 950 ёш 850. Соҳибаш када?